Салом алейкум, бародарҷоно, салом ҳама подписчикои Автолайф. Да Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Дар видео якчанд мошинои беҳтарин аст. Ҳама каса лайкура мезанем, дастгиритон сустай. Лайкура бизанем, фиротон оиди нарх наву ҳатман дар комментария бинависонед. Ва як чиза ба сами ҳаматон мерасонам. Бисёри бародаро дар Ватсап ки: «Ака, чиқолои нав омад, чиқолои нав омад». Марҳамат кунед, ҳамаи маркаш омадагиай. Барои шуморо нархҳои дастрас, барои подписчикоя доставка бепулай. Он нафаро ки айма доим чиқол мехӯранд, медонед хайхтон, ки чихелай бе камбудӣ доставкаш мекунем. Занг бизанед, зинда чиқолоро бибинед, кадомеш ки маъқул мешава, биё як бор нишон бите. Мисол, ана бо барои шуморо, мисол, мо дар Ватсап пурратар мефаҳмонем. Чиқоло ай 100 сомонӣ сар мешава, бародарҷоно, инаё 100 сомонӣ. Хуб, инай барои электромобило ҳастай, 690 сомон. Инай хеле кожа дорем, ин ҳаму дорем, гречка дорем, ҳамаи намудаш аст. Сифатҳои хуб, нархҳои дастрас дар Авто Лайфай. Номрои ман ҳастай, Ватсап да бинависон, бо суратҳошона равон мекунам. Ҳатман ба Автолайф биё. Марҳамат, Мерседес сечка, бародарҷоно, солуш 95-ай, сечкаи простой. Так, объёми моторуш дуай, газа, бензин, коробкаш автомат. Ҳозир ҳама ҷо шах шуба навор мегирем, тамошо мекунем. Мотор шав ки бобои як мотор шав гирем. Чӣ хелай моторш бад? Мотор объём ду. На пана. Расход чандта дорад? Расход 8 литр бензина 100 километр. Мегардам. Газам евро 4. Хоб, гази евро 4 дорад. Дискабалонаш аҷоибот, ана пана, 16 дискабалон 50. Хоб, ина салонош. Салоншам. Чор дарш электропакет, так, автомат коробкаш. Ина салоншам тозак, хушрӯ. Атли сарсенаш отличный ай. Чандаш кам, бобоҷи? Кузовш варид парид ҳичи надорад. Ҳара аз амазоро ки ба съёмка кашам. Бардаки мехоҳам. Нашуд. Чашка машкара сурат шуд. На палав чашка машкаш. Варид надорад. Мерседесҳои тозаам ёри доим, бобоҷи. Хам тоза аст. Чанд сумаш гуфтира? 45 бо муомила дорад. 45 000 бо муомила. Вариантҳои алиши ё ки? Вариант алиши. Фақат сум? Хай, боша, он маъқул мекунад, набоша ҳеч. Номеро телефон табо, бобоҷи. 904 904 66 66 45 41 45 19 48. Ай сар бугу номро чанд? 19 48. 985 чанд? 904 66 41 48. Тамоман номрои бобои оҷи аймонам, занг бизанед, хайбо барои шуморо бештар маълумот метаҳам. Ина хайбо хутони состояни мошина. Марҳамат, бародарҷоно, Тойота Сегуела 2010 сол, объёмаш 4,7, хоб, бензинай. Ҳуҷҷат, тонировка, утилизация ҳамаш яксола, номерош подаркай. Беҳад состояни зураи мошино. Мақсад, бинед, чӣ хел баланда ки фасона. Бисёри ӯ нафарое да ки ҳам хеле мошинои баланд мепурсиданд, тамошо кунед. Касои да маъқул мешавад, номеро акара мемонам. 285 000 сомонӣ ай нархаш. Салон шак мегирем, салон шам як бинед, чорта баллони нав дорад. Хоб, ина салонош, автопилот, электропакет, сиденьёш лифт, хоб, монитор Android дора, потолокш, хоб, люк, ҳамаи комплектатсияра дора, кондиционер, ях. Ягай хафаам тамошош кунед. Хоб, сиденьё ҳама лифтай. Номерош ҳаст, метавонед занг бизанед, бо барои шуморо бештар маълумот метавад. Дастрӯш на фурӯшия. Ина 21 14 014 ёфтем, бардоро, валишкои советский. Ина тамошо кунед, 2011 сол, як гафти полицейский. Хоб, чанд тафтича таға? 20 000 мега, бо муомила мешавад. Ден нарха ина тамошо кунен ку, тозак будай. Сасен балнош 50 фоиза. Маҳкамай дароша? Ой, шилипараш. Эй, бовар куне ки видиш хушрӯаки бад будай. Чӣ холакҳои ваини зиндагӣ, потолок матолок ҳамаш соза. Пешош электропакет, коробкаш механикан хаиё. Салонаш тоза кайдесен, ягон ҷош кандагӣ, даридагӣ несте. Чётко. Чандта? 20-та гуфтӣ, а? 20 бо муомила дорам. 20-та бо муомила дорам. Коробка, мотор ҳамаш чёткая. Чётко. Бензини холӣ. Номро табуктага. Чорта. 4 0 626 70 ам хел. Ина занг занед, чахчах кунед, бо муомила мешавад. Мерседес Ечка, бародаро, 98 сол, объёми диққати автомат. Номрош хатишая? Номрош хатишая 68 ҳазор сомон мега, бо муомила меша. Мошинча тозак. Я тамошо кунед. Несе номрора. Мошина мехарӣ? Номроша намеканӣ, ҳайш мекунӣ мери. Чор дискаи заводской худаш. Сечкагӣ ина салонаш. Кондиционер, хулоса ҳамаш чётко кор мекуна мега. Сасами балнош ҳам зури бадай, ақибош нав будай. Задний камера ҳам дора. Айдесен сасами балнора. Ақибош ҳам электропакет. Салонаш. Чорта электропакет, автомат. Салонакш тозак. Потолок ҳамаш чётко. 97 67 83 83. Я марават занг занен, чахчах кунен. Бо муомила ҳам мешавад. Лексус, бародаро, 2001 сол, объёми се хати, 50 ҳазор мега таға, бо муомила дора. Як тамошо мекунем мошинчара. Сасен балнош як 50-60 фоиза. Як салонша тамошо кунем. Чорведе будай бо. Бензини холӣ аяна таға? Ҳам газ доштай, ҳам бензин. Эриксои 300. Электропакет, коробка автомат, монитор, хулоса, люк, ҳама тарафа. Кондиционерш кор мекуна? Кондиционери дораву кор намекуна? Мақсад фреонуш буд чидаги будай. 50 ҳазор, вариантҳои алиш ҳаст, нест? Фақат сум қатӣ? Сумкати бош бо. Сум боша бо хубтар мега, вариантҳои алиш дошта бошед, пешниҳод кунен, таға мебина. Номро та бугу. 807 807 4 1 4 1 77. 77. Инам марамат занг занен, чахчах кунен, бо муомила ҳам мешавад. Опел Сотка, бародаро, 2001 сол, объём 1616, як 9 10 моҳи дига тонировка дора. На мошинчара як тамошо мекунем. Сасаем балон ша бинен, чор диска, тонировка. Салонаш салоншам тозак. Газ, бензин ая гуфти таға? Газ, бензин. Краскашам зури бад. 2001 сола. Чанд ҳазор? 50 000 бо муомила мешавам хе. Дарои ақибаш ручной, пешош электропакет, коробкаш механик. Кондиционер надора? Кондиционер дора, мега, кор намекуна. Мултирул як тарафам доштай. Ина мониторча. Салонш тоза кафтем, чехол пихол дора ҳама тарафа. Номро табгу таға. 991 00 91. Ина маромад занг занен, чахчах кунен, бо муомила мешавад. 92 сол. Десен опелчаи сирхака. 1,6, ина 4-5 моҳига уҷа дора. 92 ё 93 солай. Хоб. Зато дискакош чиёш краска кардагия. Ина салонаш. Салонаш қабат нест, тозаки хушрӯ. Хоб, салонаш латай, чорта дараш ручной, механикай, 451 000 пробег, 24 000 мега, бо муомила мешава. Ина мошинои арзон арзон кофтесем барои шумо дар ҳамин гармӣ. Номро табгӯ. 551 71 53 53 ҳам хел. Занг занен, чахчах кунен, бо муомила мешавад.